салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барое ки шумо заказ карден гап заден барои формаи мактабӣ инамҷада як апачка дорем. ҳозир номрои телефонш дар ҳамин та ҳаста. шумо занг мезанен, ҳамин чизои туркӣ тоза дора, картои туркӣ тоза ай синфи 1 то синфи 11 ҳам бачагона ҳам духтарона ина овардагия хонаш дай. шумо занг мезанен, мисол ай чиза мегирен, мумкин савдогар бошен, агар савдо мекунен, мефурӯшен. агар мисол барои кӯдакотон харидани бошен, занг мезанен, и пеши сигда зиндагӣ мекунад, рӯ барои инами суди иқтисодӣ аст ко ҳамҷа зиндагӣ мекунад. занг мезанен, ҳамин чизоро дастоват мекунад. шумо метавонед ки ина чизи тоза бихарен, барое ки картои ҳастанд ки ё 1 сол 2 сол 3 сол ба ҳазор истифода мебарӣ, барое ки туркӣ тозаҳан, материалашон беҳад качествашон баланда. ина фирмашон фирмаи номияй 100%. иҷода дар бораи ҳам духтараки доранд, ҳам бачаки доранд. ай синфи 1 то синфи 11 метавонед ки касе ки мехоҳад картои качественӣ бигирад, нархшон арзон 90 сомон. ҳамихела апа 90 сомонӣ. бо и тарафаш бо кам тарак арзон мешида 85 гуфтени 80 85 сомон будаса ини тарафаш. акр хайҷада ки дар даруни хона дар даруни хона манекен надора, но материал зурай. ма барои чи ёро запис кардистам ки материалаш аҷоибот фасонай. ин ҷовардага чанд дона иҷа 1000 дона ҳастай, 1000 дона. мисол савдогарои бозор метонен ки қатиш даговор кунен, занг бизанен, бора меёра шумо да меспора. шумо мақсади омадани ман ҳамея ки шумо чизи качественӣ бигирен, ки мисол як солда 4 бор нахарен, барое ки ҳозир ҳам бозори худ монда фақат Ӯзбекистон ай, фақат Ӯзбекистон, Бишкек. вайствашон сустай серанам ямо думо мепуши, рангш мепара. айра шушта мепуши, шушта кӯдакодан приятная ки чизи намешайн аёш бо качествашон бо зуртар. хулоса ай синфи 1 то синфи 11 касе ки мисол харидор боша, ин ҳамин номрои апай ки дар ҳамин поён ай, анамида занг бизанем 100%. шумо да чизи маъқултона мера бори дига мегӯям ки 1000 дона камай, вале ҳам шумо тестара занг бизанен. асобина савдогарои бозор ина чиз тайёра, чизи качествои туркӣ, якм сорт ам висши сорташ ҳам духтарона ҳам бачагона. ай синфи 1 то синфи 11 апа то синфи 11 ҳастай 1000 дона. бо кас нақша дора ки хеле чи биёра, абая биёра, ҳам хеле чизо биёра, баъд мо телефонашон мемонем, шумо заказтона мекунед, и кас мувофиқи закази шумо бортона миёра. мисол касе ки мехоҳа телефонаш мекуна. асобина савдогарои бузург дахл дора, касе ки чи мекуна, ина марҳамат бия бигира, духтариян ё скромниякан, гул надоранд. барои ина мисол мактаб дар ғамшо наметаҳанд, намегӯянд ки чи баи гул дорай, чи баиш бегулай. 100% ҳамаи ҳамин чизо ҳаста. ина марҳамат бибинен худтон, ҳамаи намудаш ҳаста. иҷа як чилта расветка дора, чил намуда аст. кадом намудаш ки шумо бихоҳед, иҷа фақат намудиш ҳамея ки кас надора, чи ки пӯшона тамом. дига шароитиш ҳамаш масъалаи качествашда гарантия ҳастай. любоид метавонен ки биен. асобина савдогарое ки ай ноҳияҳо ҳастен, шумо ҳам метавонед биёед ҳамҷода занг бизанед, харидорӣ кунед барои савдотон. касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шава. касе ки обуна шуда агар як лайк мона, ҳамира ба ёру дӯстош, шиносош поделиться куна, чи ба ки ӯ ҳам соҳиби ҳамин чизи качественӣ шаванд. барое ки намеёвем бозорда ай чизо ёфтан намешавад. ҳамаям бозор основной картои Ӯзбекистон ай, баъд Бишкек, Қирғизистон. туркӣ камай, бениҳоят камай. барои ҳамин шумо метавонед ба ҳамин номеро занг зада ва апа муроҷиат кунед. ҳамаи муроҷиатҳои шуморо қабул мекунад, телефонаш кор мекунад. ва як бори дига хотиррасон мекунем ки камай 1000 донай тезтар омада харидорӣ кунем. боқӣ сарбаланду обод бошед. худоҳофиз.